Салом, имрӯз мехоҳам ба шумо дар бораи варикоз, яъне васеъшавии рагҳои пойҳо каме суҳбат кунам. Бисёр одамон фикр мекунанд, ки варикоз ин танҳо рагҳои намоён аст, аммо дар асл ин як беморӣ аст, ки оҳиста-оҳиста гардиши хунро халалдор мекунад. Нишонҳои аввалро ҷиддӣ гиред. Ин вазнин дар пойҳо, варам ба охири рӯз, ҳисси фишор ё кафидан. Ин нишонаи он аст, ки рагҳо аллакай зери фишор қарор доранд. Агар дер муроҷиат кунед, варикоз метавонад боиси дард, илтиҳоб ё ҳатто боиси пайдоиши тромб гардад. Имрӯз усулҳои муосири табобатӣ вуҷуд дорад. Оператсия бо роҳи лазерӣ ва склеротерапия, ки бе ҷарроҳии калон анҷом дода мешавад. Аз ҳад зиёд интизор нашавед. Вақт дар варикоз нақши асосӣ дорад. Ҳар қадар зудтар ташхис кунед, ҳамон қадар натиҷа беҳтар аст. Пойҳои худро нигоҳ доред. Ҳаракат ва саломатии шумо аз онҳо вобаста аст.